салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Рафтем. ин ҳафта воқеан футбол ба маҷрои худ баргашт. дар топ 5 чемпионатҳои қораи Аврупо то охирин нафас интригаи бозиҳо эҳсос мешуд ва ҳамин охирин рақобатҳои чемпионатҳои мазкур табаддулотҳое дар ҷадвал ворид сохтанд ки ногуфтанӣ. оғоз мекунем аз премер-лигаи Англия ки то ба охир дастаҳо барои мавқеъ гирифтан дар чоргонаи аввали ҷадвали мазкур ба ҳам муборизаи беамон мебурданд. Лестер Сити ки бо шумори 242 рӯз дар чоргонаи аввали ҷадвали премер-лигаи Англия қарор дошт, шаби гузашта як зина поён фаромад ва аз иштирок дар лигаи чемпионҳо маҳрум гардид. ин дар ҳоле буд ки Лестер дар муқобили Тоттенҳем бозии арзанда нишон медод ва ҳатто ҳисоб 2-1 ба нафи Лестер ҳам буд. агар ин бозӣ бо ҳамин ҳисоб хотима меёфт, пас бе ягон шубҳа Лестер мавсими оянда дар лигаи чемпионҳо ҳунарнамоӣ мекард ва ин ҳам дар ҳоле сар зад ки сӯи дигар Челси ки барои дар мавқеи чорум боқӣ мондан бо Астон Вилла мубориза мебурд, бо ҳисоби 2-1 шикаст мехӯрд ва ин роҳи Лестерро дар ҷадвал ҳамвор месохт. аммо чӣ бигӯем ки Лестер дастаи мубориз набудааст ва шонси 100% худро дар як фурсат аз даст дод. онҳо дар ҳошияи ғолибияти муқобили Тоттенхем он гунае бозӣ карданд ки ба як дастаи рустое аз Кадом як ноҳияи дур монанд буданд. Гарет Бел бо дубли худ ва як автоголи Каспер Шмейхелу голи аввали Кейн Лестерро аз рафтан ба лигаи чемпионҳо боз доштанд. агар ман дар Лестер мебудам, ин имкониятро бо дандонҳоям истифода мебурдам. баъди 2 гол 10 бозигарро дар хатти дифоъ мемондам. ҳеҷ чиз ки намешуд, бо чанд қимати ақаллан бозиро мехаридам. хулоса аз Англия Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Ливерпул ва Челси роҳхати лигаи чемпионҳоро соҳиб шуданд. дар Испания низ то охирин дақиқаи бозӣ Ла Лига ҳаёт дошт ва тақдири дастаҳои чемпионшав чун ҷоне дар нуги сӯзан номаълум буд ва бозии ду ҷуфти охирини давр шабоҳат ба ҷанги ду мамлакатеро мемонд. Атлетико низ бо 2 холи зиёд аз Реал муқобили Валядолид бозӣ мекард ва Реал бошад бо 2 холи кам аз Атлетико муқобили Вильяреал. агар Атлетико мебохту Реал ғолиб мешуд, пас дастаи шоҳона дар садри ҷадвал буд ва кор то ҷое расид ки бозии ҳардуи онҳо дар як вақту соат баргузор шуд. Валядолид ки моликии онро футболбози собиқи бразилӣ Роналдо бар уҳда дорад, қариб буд дар ин мубориза ҷони собиқ дастааш Реал Мадридро бихарад. голи аввали бозиро маҳз бозигарони Валядолид ба ҳадаф расониданд, аммо дар майдони дигари Мадрид Реал низ як гол ба дарвозааш сар дод. баъдан бозигарони Атлетико бо тамоми нерӯ зидди Валядолид мубориза бурданд то шонси чемпионӣ аз даст наравад. ҳарчанд бозигарони Реал дар охир 2 гол заданд, вале Атлетико низ бо як голи Валядолид ба 2 гол ҷавоб гардонид. хулас дастаи шоҳона болои ҳамаи ҷонхӯриҳош мавқеи дуюмро дар ҷадвал касб карду Атлетико аз пирӯзии навбатиаш дар Ла Лига истиқбол гирифт. Барселона мавқеи сеюм ва Севилья бошад бо мавқеи чорум роҳ сӯи лигаи чемпионҳо пеш гирифтанд. Атлетико имсол ҷоиза гирифт. Барселона ҷоми Испанияро соҳиб гашту Реал бо роҳхат ба лигаи чемпионҳо қаноат намуд. ҳангомасозтарин охирин даври лигаи яки Фаронса низ хеле ҷолиб анҷом ёфт. бузургтарин дастаи дунёӣ бо дороии қиматтарин футболбозони ҷаҳон ҳатто дар чемпионати дохилӣ чемпион нашуд. дастаи Лил ки аз аввал ҷилави ҷадвалро бар даст гирифта буд, ин мавқеъро ба гиганти ҳамин чемпионат надод. дастаи Лил бо як холи зиёд аз ПСЖ ҳамчун садрнишини ҷадвал мавсимро хотима бахшид. Неймар ва Мбаппе бо тамоми нерӯ бо умеди он ки чемпион мешавем муқобили дастаи Брест мубориза мебурданд. Неймар пеналтиро ба ҳадаф расонида натавонист. Мбаппе бошад ба қавла як бало карда гол зад ва бо як автоголи дигар ғалаба карданд. аммо сӯи дигар Лил низ ғалабаи охиринашро ба даст оварду чемпион шуд. аз Фаронса Лил, ПСЖ, Монако ва Лион имкони бозӣ дар мавсими ояндаи лигаи чемпионҳоро доранд. ҳоло ҳама хоки маълуматро бар сари Наполи мерезанд ва медонед барои чӣ? агар Наполи Веронаро мезад, пас Ювентус бо доштани беҳтарин бозингари дунёяш мавсими оянда дар лигаи чемпионҳо набуд. акнун фаҳмидед ки Киҳо Наполиро мавриди дашномуд интиқод қарор доданд? душманони Ювентусу Роналду. Ювентус то дирӯз ҳамчун дастаи панҷум дар ҷадвали серия А қарор дошт ва Наполи имкон дошт ки бо ғалабаи охирин мавсими оянда дар лигаи чемпионҳо бошад. Ювентус ҳамчун гурги борондида ҳарифи охиринашро голборон кард, вале Наполи нопухтакор охирин бозиро мусовӣ сохт ва ин шонсе ба Ювентус гардид ки дар чоргона ҷой бигирад ва иштирокчии лигаи
лигаи чемпионҳо бошад. аз ин чемпионат Интер, Милан, Аталанта ва ба як азоби зор Ювентус сӯи рақобатҳои лигаи чемпионҳо роҳ ёфтанд. суол ин аст ки агар Ювентус ба лигаи чемпионҳо намерафт, ба фикри шумо Роналдо ҳамчун бозигари садоқатманди даста дар Турин боқӣ мемонд? ба андешаи ман ҳамин шаб Роналдо автомобилҳои худро ба Турин бармегардонад. серхио Рамос, ҳимоятгари марказии дастаи Реал Мадрид, дар Евро 2020 иштирок намекунад ва сабабаш ин ҷоизаи бозиҳои олимпия аст ки дар қатори ҷоизаҳои ба дастовардаи Рамос нест. инро пойгоҳи хабарии Марка расонаӣ кард ва унҷо гуфта мешавад ки Рамос бо сармураббии мунтахаби Испания Луис Энрике дар ин мавзӯъ суҳбат кард ва хоҳиши худро дар мавриди ба ҳайати тими дуюми мунтахаб ё он ҳайате ки ба бозиҳои олимпӣ меравад пайвастанашро мавриди машварат қарор дод. сабаби чунин тасмим гирифтани Рамос ин аст ки ӯ ин мавсим бо осебгирии зиёд дучор шуд ва ин метавонад ба рафти бозиҳо таъсири манфӣ расонад. сабаби дуюмаш ин барои соҳиб шудани медали бозиҳои олимпия аст ва Рамос хостори ба даст овардани ҷоизаи мазкур гардидааст. хулас, рамосако, шумо ба ҳамин хел ҷавоб. драмаи дигари рӯзҳои охири бозӣ дар майдонҳои сабзи олмон, бозии Боруссия Дортмунд ва Байер агар марказитарин бозӣ ҳам набуд, вале ашки одамон рехт ва саҳнаҳое ба миён омаданд ки кадом як қиссаи аламовари филмҳоеро ба ёд меовард. дастаи Байер бо ду футболбоз дугонико Ларс ва Свен Бендерҳо ки инак дар 32-солагии ҳаёташон карьераи футболии худро ҷамъбаст мекунанд, хайрбод гуфт. дар миёнаи бозӣ сармураббӣ Свен Бендерро бо бародараш Ларс Бендер иваз кард то охирин бозии худро дар даста гузаронанд. дар дақиқаи 88 барои дастаи Байер имконияти иҷрои зарбаи 11 метра пеш омад ва Боруссия то ин дам бо боварии том бо ҳисоби 3-0 Байерро шикаст медод. барои иҷрои зарбаи пеналти махс Ларс Бендер назди тӯб рафт ва вақте зарба зад, дарвозабони Боруссия Роман Бюрки кӯшиши баргардонидани голро накард ва пасон худи дарвозабон омада ӯро барои гол табрик карду аз футбол гуселашон сохт. дугонико баъдан дар сомонаи расмии бошгоҳ навиштанд ки мо метавонистем чанд соли дигар бозӣ кунем, аммо бо сабаби оне ки якеамон осеб гирад, ҳар дуямон азоб мекашидем, дигар ба хулосае омадем ки ҳар ду аз футбол биравем. дар ҳамин бозӣ футболбози 35-солаи дастаи Боруссия Лукаш Пишчек низ ки аз замонҳои сармураббигии Юрген Клоп дар ин даста аст, бо мухлисони Боруссия ва кулли футбол хайрбод гуфт ва охирин рӯзи футболиашро маҳз ҳамин рӯз баргузор намуд. футболбозони дастаи Боруссия барои охирин бозии ӯ долони хайрбод ё худ прошални коридор таъсис доданд ва арзанда футболбози худро гусел намуданд. рафтанҳои дигари ин бозӣ ба карьераи варзишӣ нуқта гузоштани довари футбол Мануэл Грефе буд ки охирин доварии худро дар Бундеслига баргузор намуд. Грефе 47-сола ки моҳи сентябри соли ҷорӣ ба синни 48-солагӣ қадам мемонад, фаъолияти варзишиашро хотима бахшид ва бозигарони дастаи Боруссия ва Байер ба хотири эҳтироми ин довар долони хайрбод ташкил карданду баъдан ситораи тозамашҳури дастаи Боруссия Эрлинг Ҳоланд бо ӯ пираҳани варзишӣ иваз кард. футболбозон ҳамчун хотира бо ӯ акс мегирифтанд ва аз сарбаландона нуқта гузоштани фаъолияташ кафкубӣ мекарданд. ин буд қиссаи охирин бозии даври охирини Бундеслига ки мисли кино хотима ёфт ва футболро дӯст доштани мо ҳам ба хотири ан ҳамин саҳнаҳои ҷолибе аст ки ба хотираш зиндагӣ мекунем. яке аз рафтанҳои дигаре ки охири филми бозиҳои мавсими 2020-2021-ро аламовартар сохт, ин тарки Манчестер Сити кардани Серхио Агуэро буд. аргентинӣ ба ҳайати Манчестер Сити 10 соли ҳаёти худро сипарӣ кард ва дар ин 10 сол ӯ ба задани 184 гол даст ёфт ки бо ин рекорди Уэйн Руниро дар як даста ба задани голи зиёд шикаста кард. Гвардиола аз курсии эҳтиётӣ дар бозии охирин муқобили Эвертон Агуэроро ворид сохт ва дар 11 дақиқа аргентинӣ ба задани 2 гол даст ёфт ва арзанда Иттиҳодро тарк намуд. ӯ гуфтааст ки маро ҳамовақт мухлисони Манчестер Сити рӯҳбаланд мекарданд ва дастгирии онҳо ҳар рӯз ба ман нерӯи нав илова мекард. ташаккур ба онҳое ки дастгирӣ мекарданд ва ишқи ин бошгоҳ то дами марг аз қалби ман берун нахоҳад шуд, иброз намудааст Серхио Агуэро. мухлисони Манчестер дар яке аз биноҳои шаҳр акси голи ғалабаовари соли 2012 муқобили КПР задаи Агуэроро нақошӣ карданд ки маҳз бо голи ӯ баъди 44 сол дастаи Манчестер Сити ҷоизаи аввалини худро ба даст оварда буд. Пеп Гвардиола баъди бозӣ ҳангоми мусоҳиба кардан аз чашмонаш ашк борид шуд ва бо овози ларзон дар бораи Агуэро ҳарф зад. ӯ гуфт ки мо наметавонем ӯро иваз намоем, ӯ ивазнашаванда аст.
чандин футболбозоне ҳастанд ки рӯҳу ҷону қалби худро барои даста медиҳанд ва Агуэро инро исбот кард. ӯ истеъдоди волои худро нишон дод, гуфтааст Пеп Гвардиола. воқеан Агуэро замоне ба рамзи дастаи Манчестер Сити табдил ёфта буд ва инак бо гузории 10 сол ин дастаро тарк мекунад ва шояд биравад ба он ҷое ки аз ин ҷо дида хушбахттар бошад. Барселонаро дар назар дорам. Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.